Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Далер Офисиал. Ҳама каса чӣ хеле инсозен хубайн, саломатиятон хубай. Ирӯз 16 октябри соли 2023 якчанд дона мошинои нав нав беҳтарин фақат хэтчбекҳо баъди шумо навор кардем, тамошо кунен. Наворда фақат лайк монед, бача, лайк ба канал подписаться кунен. Вақте ки мо навори нав кардем, шумо хабардор мешавед, бача. Хона ва замини, квартира ва техника, компания, аппарат, мошино дар шумо боша, агар барои фурӯши реклама имо WhatsApp дорем, равонаш кунен, мо реклама мекунем, мефурӯшем, метемтон. Дар комментария нависем, ба шумо аз кадом маркаи мошино маъқулай, зиёдтар лозимай. Мо аз рӯи комментария навор мекунем барои тамошобинон, яъне ки барои шумо дӯстони азиз. Нависен кадом мошин лозимай, мо пешниҳод мекунем. Фақат лайкҳоро монен, беҳад дастгирист, бачаҳо азиз. Эълонро тамошо кунем, мо сараш мекунем. Ман Фарҳод ай ноҳияи Темурмалик, ай деҳаи Ҷорубқул. Бародарои хайрхоҳ муҳтарам, ҳами дастмонам хеле касал шидем, тӯли як сол мешавад табобат гирсем, коғазои рентгена. Бародарои азиз, ёрдам кунем, ҳами дастмон соз шавад, Худованд хайр кунад, қабул кунад, ёрдам кунем, бародарои азиз. Ва ина як сол мешавад дӯстимон хеле кор намекунад, бародарои ман. Се бор оператсия кардем, бор табобат дарши кардан дар кора. Мақсад ҳами маблағ нест, ки ҳами зиндагимо вазминай. Ҳай ёрдам кунем, бародарои азиз, дастгиримон кунем, иншоалло соз шавем, аймо нагардад, Худо мегардад. Бародарои азиз, ҳами гулакам инами 2 сола мешавад, ки маззааш нестам, хеле судургӣ меқапид. Бародарои азиз, ҳами гулака як гула ирамия парвариш кан дар корай, табобат кан дар корай, 2 солаи ра намегарда, рӯ намегарда, чорҳо намеравад. Ҳамирам табобат кан дар корай, бародаро. Хай ҳами дастам соз буд, худам табобат кесавд, ина як солае ки ина дастам хеле боло намеравад, кор намекунад. Ина як солаи табобат дарши буд, табобат кан дар корай, маблағ нест. Хоҳиш мекунам, бародарои азиз, кӯмак кунед, ёрдам кунед. Ҳами қарздор шидам, бо дарши табобат кан дар корай, дастгиримон кунед, иншоалло аймо нагардад, ай Худо мегардад, бародарои азиз. Бародарои азиз, агар имкон дошта бошам, акара дастгир кунед. Бениҳоят ман наздик шудам, рости гап, 2 ҳафтаи қариб мада муроҷиат кардам, ки акам хеле вазъият даем, наметавонем чӣ кор кунем. Ман ҳамон ҷамъа шидам, хеле навор мекардам, шумо дар мисол нишон медодам, полни видеонавор карда. Афсӯс ки нестем, бачаҳо. Имкон бошад, ёрдамаш кунед аз барои Аллоҳ. Иншоалло ҳастанд бачаҳое ки бениҳоят хайрхоҳанд, равоншон кунед, ҳамо 2 нафар, 3 нафар дастгириш мекунед иншоаллоҳ. Мошина тамошо кунед, бачаҳо азиз, Kia K5 дар ноҳияи Шаҳринавай, 2011 сола, объём мотораш 2, бензини холӣ, ҳуҷҷатош 1 сол ҳастай. 130 000 сомонӣ нархша бо муомила дорад, бачаҳо азиз. 카드를 넣어주세요. Мегзарем ба дуюм эълони имрӯза, дӯстони азиз. Opel Astra F солиш 95 дар Душанбе бо нархи 31 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сишӯриш гази холӣ дар кузови универсални, объём мотор 1.6 механикай. Короче, мошин ягон ҷур задагӣ нест, ҷавоб мегӯем ба тамоми проверкаш. Усто қати биё бибин мега. Техосмотр надорад, баллонаш 70%, аккумулятор навай. Мотор инжектор, коробкаш механика созай короче. Мошина хадуҳай бишин ҳайки бигард мега. Биё ай пеш бин, бо муомила ҳам дорад. Харидорое ки аниқ ҳастен, занг занен, ҳамин рақамҳои 908 доранд. Рафтан мошина ай пеш бибин, усто қати бисанҷен, бигиренша короче, ҳамин қадр маълумот мода доданд. Гази холӣ Караван Astra F. Навор дар лайкҳоро монем бачаҳо, чанд қари метавонед лайкотонро монем. Бе лайк тамошо накунем бародари азиз. Мошини фурӯшии сеюм дӯстони азиз, Opel Astra F боз як дона пешниҳод кардем баҳри шумо. Солаш 97 дар Бохтари Қурғонтепа, нархаш 40 000 сомонӣ. Бензини холӣ қати мегардашам, дар кузови хэтчбек авио мотори 1,6 литр механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, боз савдо мешавад, состояниш тенҷи бадай, краска родной. Хоб, ҳамин қадр маълумот барча азиз, касоне ки мехарен, рақамҳоша мондем, занг занен аз номи канали мо, иншоалло скидкатон мекунад шумода. Мотор соз, коробка ходовой соз, документ дора, баллонаш ҳолати корӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ хеле система надора хулоса. Система музикашам созай, дарунаш кушоди хушрӯ, камрасходай. 1,6 литр. Хэтчбек хароб, марамат кунед, успеть кунед, бигирен. 40 000 сомонӣ. Боз як дона Opel Astra F дар кузови хэтчбек краскаи сирх қабул кардем бародари азиз, баҳри шумо 37 000 сомонӣ мега нархша. Бо муомила дорад бача, муомила дорад. Дар Душанбе 96 сол, рақамош 0550 охираш занг мезанем, муомила мекунем. Боз оиди нарх навош гап занен, арзон кунад агар шумо да хуб. Состояниш сози бадай, ғам намета, ягон ҷош вайрон нестай. Варианти алишӣ дорад, бо ягон мошини автоматика кондитсионердор боша мега, алиш мекунем, болои сум метем. Объём мотори 1,6 механика дар Душанбе бо нархи 37 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Хэтчбек харо марамат кунен, хоб зангшон занен. Касоне ки харидори қизиқен занг занен, хеле нороҳатшон накунен мошинфурӯшоро, беҳуда зангава накунен, интересава накунен, да хулоса. Opel Astra H касе ки мехара бо нархи 36 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, солаш 2006 Astra H. Сӯш дизел дар кузови универсальный, цвет синий, мотор 1,9 механика. Мошин тоза, грамм пусидагӣ надорад ягон грамм мақсад. Вазъияти соза, дарунаш тозаи хушрӯай, механикай просто. Opel Astra H. Дӯстони азиз нигоҳ кунед, да. Ҳамин мошина мо қабул кардем баҳри шумо. Арзонай. Бози ма мисол ҳар рӯза мо дар ҳамин оиди мошина маълумотро медонем. 50, 60, 70, 80 ҳазоранд. Просто акада сум дар кошага мефурӯшад. Успеть кунем бигирем бародари азиз. 36 000 сомонӣ. Ин нархда Вектора ам мехарем бачаҳо азиз. Дизелай, кузов универсальный, состояние созай. Агар шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, компания дошта бошед, метавонед равонаш кунед. Ҳамин хел мо навор мекунем, мефурӯшем бачаҳо. Ҳаминора иншоалло мехарам бародари азиз. Мошини фурӯшии навбатиро бинем бачаҳо азиз. Opel Vectra A солаш 94 дар Исфара бо нархи 32 000 сомонӣ, шуш бензини газай. Ҳолаташ хуб, мотор 1,6 механика. Мошин дар ҳолати хубай, 4 баллон нав. Салон тоза, ягон камбудиш нестай. Харидори қизиқ боша муомила мешава, бензину газай. Дар кузови седан. Ҳастанд инҷа нафарое ки седан мехостен, ҳамонро марамат тамошо кунен. Хоб рақамҳош ҳамин монем 918 36 00 19 занг занен аз номи канали мо. Исфара дай мерен мегирен. Аввал зангават кунен, ҳамин номероша кор мекунад, намекунад. Мисол баъзе ҳастанд мефурӯшанд, барои мекушанд мемонанд ки мисол нороҳат накунанд. Занг занен кор кунад, оид нарх навош гап занен, арзон меша намеша, баъд рафта мошина проверка кунем, бигирем бародари азиз. Аз мо ҳамин қадр совет баҳри шумо бачаҳо азиз. Ласети харо нигоҳ кунед ака. Даево Ласети солаш 2007 дар ҳамин данғараи хидмат 25 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини холӣ. Подписчикои данғарагӣ марамат успеть кунед бигиренша 1,6 литр. Объём моторшай, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор созай. Хоб, ягон ҷош мошина пусидагӣ надорад. Нигоҳ кунед, ҳамин мошин хулоса такси зада гаштагиам мошинда. Шу нигоҳш кагия мега, созай хулоса 25000 сом мефурӯшемша. Данғарада бирен, рақамашо мондем 997 фурӯшай, занг занен, оиди мошин бо муомила кунед худотон. Аз ман реклама баҳри шумо бачаҳои азиз мондем. Дар ҳамон комментарио нависем ба шумо аз кадом маркаи мошин лозим аст, мо иншоалло пешниҳод мекунем. Фақат ин хотир меҳнатҳои мо дар ҳамин навор лайкҳоро монен. Агар хоҳем мошинхар бошад шумо дар ҳамин канал подписатсия кунед, подписатсия. Мо ҳар рӯз мошин пешниҳод мекунем бачаҳои азиз. Мошинатон меоед мегирен. Мерседес хара, Мерседес хара ҳастам бачаҳои азиз ҳамҷа. Мерседес Бенз Е класс солаш 96 44000 сомонӣ дар матча меган. Сушош бензини холӣ дар кузови седан, объем мотор 2, коробкаш механика, отличный состояние дар мошин, краска родной, 4 баллони 80%. Мотор коробка ходовой созай, вазъиятш безеб нест хулоса. Касе мехара пушаймон намешавад. 44000 сомонӣ. Солаш 95. Мерседес Бенз Е класс марамат успед кунем бигирем бачаҳо. Ҳамин наворои мо шумо дар писанд ҳаст не бачаҳо? Дар ҳамон комментарио нависем ки наворои шумо мо дар мисол писанд ҳаста ё ки нестай. Хулоса ки фикротонро нависем, мо аз рӯи фикри шумо кор мекунем. Наворои моро шумо тамошо мекунед бачаҳои азиз. Дигар мисол ҳеҷ вақт англису германс тамошо намекунам. Беҳтарин мошино ҳаррӯза монда мешавад, тамошо кард бигирем бародари азиз. Мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз. ВАЗ 2110 солаш 2007 дар Душанбе бо нархи 16500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳамин состояние дар кузови седан, объем мотори 1.6 литри механика. Срочно на сум дар кора мепӯшад, мегӯяд тонировка документ 7 моҳай. Харидори аниқ бошад, занг занед, беҳуда нороҳатмон накунед мегӯяд. 16500 сомонӣ нархша бачаҳо азиз. Солаш 2007 дар Душанбе. Успед кунед бигиренша. Бо тонировка дора, 7 моҳа документ, баллонош 70%. Коробкаш ходовой, соза, системаи музикашам тенҷи бадай бачаҳои азиз. Баллонош 80%. Просто состояние мошин соза мефурӯшемша мега. Суммон дар курай, касе ки мехара ҳамин рақамода занг зана, бо муомила мекунем. Мошини фурӯшии навбатӣ бачаҳои азиз. BMW 5. Ҳастанд нафарое ки BMW мехостен, солаш 97 дар Хуҷанди Бостонӣ 34000 сомонӣ нархшай. Только бензин қатъи мегардад дар кузови седан. Мотор 2, механика, мошин нахаду, ягон кораш нестай, аккумулятор нав, пачка, баллонаш нав, задагӣ, пусидагӣ ҷош нест. Бензини холӣ қатъи мегардад. Газа дидагӣ нестай. Мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ хулоса. Беҳуда занг назанен, нороҳатмон накунен. Ҳамин ҳаст ҳамин нафарое ки конкретный мошинхарай, занг занен, бо гап мезананд, ягон сум арзонтон мекунанд, рафта бигирен. Наворуда лайкҳоро монем бачаҳо, чанд қадр метавонед дастгирӣ кунен. Иншоалло мо баҳри шумо ҳаррӯза навор мекунем. Боқӣ дар амони Худо. То навори баъдна эҳтиёт кунед худтона. Комментария беҳтарин нависед.